салом, мавзӯи имрӯзаи дарсии мо давоми системаи ҳозима. ҳоло мо дида мебарем анатомия ва физиологияи меъдаро. пеш аз оне ки анатомия ва физиологияи меъдаро омӯзем, сар аввал мо дида мебарем чӣ гуна хӯрок аз коки даҳон то меъда омада мерасад. чӣ хеле ки мо медонем, системаи ҳозима шурӯъ мешавад аз коки даҳон, ҳалқ, сурхрӯда ва меъда. барои дуруст ҳаракат кардани хӯрок аз коки даҳон то меъда якчанд сохторҳои муҳимро бояд донем. мисол ин тағояки гулупӯшак мебошад, инаш роҳи нафас яъне трахея ва инаш бошад сурхрӯда мебошад. ҳангоме ки хӯрок дар коки даҳон қарор дорад, дар ин маврид роҳи нафас озод мебошад. дар мавриди дуюм бошад вақте ки хӯрок ҳаракат мекунад ба ҳалқ меояд, дар ин маврид тағояки гулупӯшак роҳи нафасро маҳкам мекунад ва хӯрок озодона ба сурхрӯда ҳаракат карда ба меъда омада мерасад. ҳоло мо дида мебарем сохти анатомии меъдаро. меъда аз боло ҳамсаррад аст бо сурхрӯда, аз поён бошад бо рӯдаи 12-ангуша. анами қисмати болои онро қисмати кардиалӣ мегӯянд ки ба дил наздик аст, қисмати поёниашро бошад ин қисмати пилорикӣ мегӯянд. ва инчунин дар меъда дида мешавад ду каҷӣ, каҷии хурд ва инчунин каҷии калон. меъда инчунин дорад тана ва гумбаз. меъда дар системаи ҳозима якчанд вазифаи муҳимро иҷро мекунад. яке аз ин вазифаҳо ҷамъ кардани хӯрок мебошад, зеро ки меъда яке аз қисмати васеътарини системаи ҳозима ба ҳисоб меравад. вазифаи дигар бошад ин безарар кардани таркиби хӯрок аз ҳисоби кислотаи хлорид мебошад. вазифаи севумин бошад ин таҷзияи сафедаҳо аз ҳисоби ферменти пепсин. хулоса таҷзияи сафедаҳо маҳз аз анамин меъда шурӯъ мешавад. қисмати дигари мавзӯи мо ин қабаи дохили меъда яъне пардаи лобии он ва ҳуҷайраҳое ки дар он ҷойгир шуданд. аслан дар қабаи дохилии меъда се гурӯҳ ҳуҷайраҳо ҷойгиранд: ҳуҷайраҳои асосӣ, ҳуҷайраҳои иловагӣ ва ҳуҷайраҳои рӯйпӯшкунанда. ҳоло мо ҳар як кадоми инро дида мебароем. чӣ хеле ки мо гуфтем, қабаи дохилии меъда ин бофтаи эпителӣ мебошад ва дар ин ҷо ҳуҷайраҳое ки номбар кардем ҳоло дида мебарем. ва ҳуҷайраи якум ин ҳуҷайраҳои асосӣ мебошанд. бо ранги сурх ишора кардем, ин ҳуҷайраҳои асосӣ мебошанд. ва баъд аз он ҳуҷайраҳои иловагӣ ки бо ранги кабуд ишора кардем. ва ҳуҷайраи сеюм бошад, ин ҳуҷайраҳои бо ранги сабз ишора карда ҳуҷайраҳои рӯйпӯшкунанда мебошанд. ҳуҷайраҳои асосӣ ин вазифаи ҳосил кардани ферменти пепсиногенро ба уҳда доранд. яъне ҳуҷайраҳои асосӣ ан ҳамин ферменти пепсиногенро ҳосил мекунанд ва ин фермент дар шакли нофаъол омехӯрад ва ин фермент бо таъсири кислотаи хлорид ба пепсин табдил меёбад ва дар меъда сафедаҳоро то пептон таҷзия мекунад. ҳуҷайраи дуюм бошад, дар ин ҷо ин ҳуҷайраҳои рӯйпӯшкунанда мебошанд ки вазифаи ҳосил кардани кислотаи хлоридро ба уҳда доранд. кислотаи хлорид вазифаҳои зеринро иҷро мекунад ба монанди безараргардонии таркиби ғизое ки мо истеъмол мекунем. агар дар таркиби он ягон микроорганизм вуҷуд дошта бошад ва ба организмо зарар расонад, маҳз дар меъда бо таъсири ин кислота нобуд карда мешавад. вазифаи дуюмаш бошад ин фаъол кардани ферментҳо. ферментҳое ки дар меъда вуҷуд доранд ба монанди пепсиноген, яъне пепсиногенро ба пепсин табдил медиҳад. инчунин муҳити кислотагии меъдаро таъмин мекунад ки ин баробар аст ба 1,5-2 ва ногуфта намонад ки маҳз анамин муҳити кислотагии меъда аст ки сафедаҳо денатуратсияро маҳз аз меъда шурӯъ мекунанд. ҳуҷайраи дигар дар ин ҷо ин ҳуҷайраи иловагӣ мебошад ки вазифаи ҳосил кардани лоби мутсин ва гастромукопротеид ё бо ибораи дигар омили касла мебошад. вазифаи лоби мутсин ин муҳофизат кардани пардаи лобии меъда аз таъсири маҳз кислотаи хлорид ва дигар зараррасонҳо. омили касла бошад, яъне гастромукопротеид, вазифааш ҷабиши витамин B12ро дар рӯдаи борик таъмин мекунад. ташаккур ба ҳамаи онҳое ки то ҳол бо мо будед. мавзӯи ояндаи моро интизор шавед. ин сохти анатомӣ ва физиологии рӯдаи борик ва рӯдаи ғафт мебошад. бохӣ дар паноҳи аллоҳ бошед.